ман ду падар доштам, бой ва камбағал. яке марди хело бомаърифат ва доно буд, ки унвони докторӣ дошт. вай курси 4 солаи бакалаврро дар давоми 2 сол хатм кард. пас аз он ӯ дар донишгоҳҳои Стэнфорд, Чикаго ва Шимолу Ғарб таҳсил намуда, таҳсили баъди дипломиро аз ҳисоби давлат идома дод. дигари ҳатто синфи 8-умро хатм накардааст. ҳар ду соҳиби мансабҳои муваффақанд ва тамоми умр бо заҳмати зиёд кор карданд. ҳар ду ҳам фоидаи зиёд ба даст оварданд, аммо яке пайваста бо мушкилоти молиявӣ мубориза мебурд ва дигаре ба яке аз сарватмандтарин одамони ҳавваӣ табдил ёфт. яке аз онҳо пас аз вафоташ $10 миллион ба оилааш ва созмонҳои хайрия ва калисо васият кард. дигаре қарзҳои пардохт нашударо боқӣ гузоштааст. ҳар ду одамони қавӣ, дилрабо ва муҳтарам буданд. ҳар ду ба ман маслиҳат доданд, аммо онҳо гуногун буданд. ҳар ду ба таҳсилот аҳамияти калон медоданд, аммо фанҳои мухталифро афзал медонистанд. агар ман танҳо як падар медоштам, ман бояд маслиҳати ӯро қабул мекардам ё рад мекардам. аммо ман ду падар доштам. аз ин рӯ ман метавонистам аз нуқтаи назари мухолиф интихоб кунам марди сарватманд ва марди камбағал. ба ҷои он ки танҳо андешаҳои ин ё дигарро қабул ё рад кунам, ман бештар дар бораи суханони онҳо фикр мекардам. онҳоро муқоиса мекунам ва интихоби худро мекунам. масъала дар он буд ки падари сарватманд дар он вақт бой нашуда буд ва падари камбағалам ҳанӯз камбағал нашуда буд. карьераҳои ҳарду навакак оғоз мешуданд ва ҳарду барои таъмини оилаашон ниёз доштанд. аммо онҳо аз ибтидо бо пул дигар хел муносибат мекарданд. масалан, яке гуфт: пул решаи ҳама бадбахтиҳост. ва дуввум, решаи ҳама бадбахтиҳо норасоии пул аст. дар кӯдакӣ таҳти таъсири ду падари мӯътабар зиндагӣ кардан бароям хело мушкил буд. ман мехостам писари хуб ва фармонбардор бошам, аммо онҳо суханони муқобил гуфтанд. нуқтаи назари онҳо, хусусан дар мавриди пул, ба дараҷае гуногун буданд ки ман мехостам ҳама чизро фаҳмам. ман муддати тӯлонӣ дар бораи маслиҳатҳои онҳо фикр мекардам. қисми зиёди вақти холигии ман ба чунин мулоҳизаҳо сарф мешуд. ман аз худ пурсидам: чаро ӯ ин тавр мегӯяд? ва он гоҳ суханони падари дигарро ба ёд овардам ва ба худ ҳамон саволро додам. албатта, гуфтан хело осонтар мешуд: бале, ӯ ҳақ аст, ман ба ин розӣ ҳастам. ё танҳо нуқтаи назари ӯро рад кунам: мӯйсафед намедонад ки чӣ гап мезанад. аммо муҳаббат ба ҳар ду падари худ маро водор сохт, ки дар ниҳоят фикри худро интихоб намоям. ба одат кардан барои худ одат карда манфиати бештар ба даст овардам аз он вақте ки ман танҳо нуқтаи назари ба ман пешниҳод шударо қабул мекардам ё рад мекардам. яке аз сабабҳои сарватманд шудани сарватмандон, қашшоқтар ва аз қарз халос нашудани синфи миёна дар он аст ки робита бо пул на дар мактаб, балки дар хона таълим дода мешавад. аксарияти мо дар бораи пул аз волидони худ маълумот мегирем. марди камбағал ба фарзандонаш дар бораи пул чӣ гуфта метавонад? вай танҳо мегӯяд: ба мактаб рав ва хуб хун. кӯдак метавонад мактаби миёнаро бо баҳои аъло хатм кунад, аммо вай дорои тафаккури молиявӣ як марди камбағал хоҳад буд. мутаассифона, мактабҳо кӯдаконро дар бораи пул таълим намедиҳанд
омӯзгорон ба рушди малакаҳои таълимӣ ва касбӣ диққат медиҳанд, на ба малакаҳои молиявӣ. аз ин рӯ бонкирҳо, табибон ва иқтисоддонҳои хубе, ки бо баҳои аъло таҳсил карданд, метавонанд тамоми умр ба мушкилоти молиявӣ гирифтор шаванд. қарзи азими миллии Иёлоти Муттаҳида аз бисёр ҷиҳат ба он вобаста аст, ки сиёсатмадорон ва шахсони мансабдори баландихтисос қарорҳои молиявӣ қабул мекунанд ва дар бораи муносибатҳои молиявиву пулӣ кам ё умуман тасаввурот надоранд. имрӯз ман бисёр вақт дар бораи он фикр мекунам, ки ба қарибӣ сарнавишти миллионҳо одамоне, ки ба кӯмаки моддӣ ва тиббӣ ниёз доранд, чӣ мешавад. онҳо аз оилаҳои худ ё давлат вобаста хоҳанд буд. вақте ки фондҳои тиббӣ ва нафақа тамом мешавад, чӣ мешавад? агар волидайне, ки аксарияти онҳо камбизоат мешаванд ё аллакай ба фарзандони худ дар бораи пул таълим медиҳанд, чӣ гуна як кишвар зинда монда метавонад? азбаски якбора ду падар ба ман таъсир карданд, ман аз ҳарду омӯхтам. ба ман лозим омад, ки дар бораи маслиҳатҳои ҳарду фикр кунам. дар натиҷа ман фаҳмидам, ки чӣ гуна фикрҳои инсон ба ҳаёти ӯ таъсир мерасонад. масалан, як падар мегуфт: ман наметавонам онро харидорӣ карда. дуввуми ҳатто талаффузи ин калимаҳоро манъ кардааст. вай исрор кард, ки бигӯям: чӣ гуна ман инро харидорӣ карда метавонам. ҷумлаи аввал изҳорот ва дуввумаш саволӣ аст. аввалаш моро аз уҳдадорӣ хориҷ мекунад ва дуввум шуморо ба андеша водор мекунад. яке аз падаронам, ки ба зудӣ сарватманд шуд, фаҳмонд, ки замоне ки одам ман инро харидорӣ карда наметавонам гӯяд, мағзи ӯ худ аз худ хомӯш мешавад. ин суханҳо маънои харидани ҳама чизро надорад. вай ба ин восита мағзи сарро, ки қудратмандтарин компютери дунё аст, машқ медод. ӯ гуфтанро дӯст медошт: мағзи ман ҳар рӯз қавитар мешавад, зеро ман онро машқ медиҳам. ва чӣ қадаре ки қавитар шавад, ман ҳамон қадар бештар пул кор карда метавонам. вай изҳороти ман наметавонам онро ба даст орамро нишонаи боэътимоди танбалии рӯҳӣ донист. гарчанде ки ҳарду падари ман сахт меҳнат мекарданд, ман дидам, ки вақте сухан дар бораи пул меравад, якумаш бештар майнаи сарашро кор мефармонд ва дуввуми аз мушкилот гурехта онро азоб намедод. бо мурури замон вазъи молиявӣ яке беҳтар ва аз дигари бадтар шуд. ба ҳамин монанд фарқият дар байни шахсе, ки мунтазам ба толори варзишӣ меравад ва шахсе, ки тамоми рӯз дар диван нишаста телевизорро тамошо мекунад, монанд мешавад. машқҳои дурусти ҷисмонӣ ба инсон кӯмак мекунанд, ки солимтар шаванд ва машқҳои рӯҳӣ бойтар. падарони ман ақидаи комилан дигар доштанд. яке ақида дошт, ки сарватмандон бояд барои нигоҳу бини шахсонӣ бахт барояшон камхандида бештар андоз пардохт кунанд. дуввуми гуфт: андозҳо ҷазо барои онҳое ҳастанд, ки кор мекунанд ва подош барои онҳое, ки кор намекунанд. як падар маслиҳат дод, ки хуб хон ва ту метавон дар як ширкати хуб кор кунӣ. дуввуми гуфт: хуб хон ва ту метавонӣ як ширкати хуберо ҳам харӣ. яке гуфт: ман бой нестам, зеро ман шуморо дорам, фарзандонам. фикри дуюм: ман бояд бой бошам, баҳри шумо фарзандонам. яке дар паси мизи хӯрокхӯрӣ дар бораи пул ва тиҷорат суҳбат карданро дӯст медошт. дуюм ҳокимаи ин мавзӯъҳоро ҳангоми хӯрокхӯрӣ манъ карда буд. яке гуфт: бо пул эҳтиёткор бошед, таваккал накунед.
дуюмӣ бошад гуфт идоракунии хавфро омӯзед. фикри яке хонаи мо бузургтарин сармоягузорӣ ва дороии беҳтарини мост. дигари хонаи ман уҳдадорӣ аст ва агар хонаи шумо бузургтарин сармоягузории шумо бошад, пас шумо мушкилоти ҷиддӣ доред. ҳардуи онҳо ҳисобҳояшонро сари вақт пардохт карданд, аммо яке пеш аз ҳама ва дигаре дар охир. яке бовар дошт ки ширкат ё давлат ҳамеша ӯро ғамхорӣ мекунад. вай ҳамеша ба афзоиши музди меҳнат, маблағҳои нафақа, кӯмак пули тиббӣ, рӯзҳои беморӣ, таътил ва монанди инҳо таваҷҷӯҳ дошт. вай шодии худро пинҳон намедошт ва дуамакаш пас аз 20 соли хидмат дар артиш бо тамоми имтиёзҳои зиндагӣ ба нафақа баромаданд. ба ӯ хело писанд омад ки артиш ба нафақахӯронаш имтиёзҳои тиббӣ ва дар мағозаи махсус тахфиф диҳад. ӯ аз низоми шартномавии кушоди донишгоҳ хурсанд шуд. баъзан ба ӯ чунин менамуд ки шуғли як умрӣ ва имтиёзҳо аз худи кор муҳимтар аст. ва яксар вақт мегуфт ман барои кор кардан ба давлат қувваи худро дариғ намедорам ва ман ин имтиёзҳоро сазовор ҳастам. дигари ба мустақилияти пурраи молиявӣ бовар дошт. вай зидди менталитети гирандагони фоида буд ки одамонро заиф ва камбағал мекунад ва изҳор дошт ки ҳар як шахс ба салоҳияти молиявӣ ниёз дорад. як падар ба зур чанд долларро сарфа карда метавонист. дигаре доимо пули худро сармоягузорӣ мекард. аввалӣ ба ман навиштани резюмеи таъсирбахшро омӯхт, то ман кори хуб пайдо кунам. дуввум ба ман нишон дод ки чӣ гуна нақшаҳои муассири тоҷирӣ ва молиявиро эҷод кунам, то ман барои дигарон ҷойҳои хуби корӣ муҳайё кунам. фишори ду падари мӯътабар ба ман имкон дод бубинам ки тарзи тафаккур ба ҳаёти инсон чӣ гуна таъсир мерасонад. ман мушоҳида кардам ки фикрҳои инсон воқеан зиндагии онҳоро ташаккул медиҳад. масалан, падари камбағали ман ҳамеша мегуфт ман ҳеҷ гоҳ бой нахоҳам шуд. ва ин пешгӯӣ ба амал омад. баръакс, падари сарватманди ман ҳамеша фикр мекард ки сарватманд аст. мегуфт ман сарватманд ҳастам ва сарватмандон ин гуна рафтор намекунанд. ҳатто пас аз муфлисшавии комил дар натиҷаи як нокомии ҷиддии молиявӣ вай худро сарватманд меномид. вай инро чунин шарҳ дод: байни камбағалӣ ва муфлисӣ фарқе ҳаст. муфлисшавӣ доимӣ нест ва камбағалӣ бошад доимист. инчунин падари бечораи ман аксар вақт мегуфт ман ба пул шавқ надорам ё гап дар пул нест. ва падари сарватманд гуфт пул қудрат аст. қудрати фикрҳои моро чен кардан ё баҳо додан душвор аст, аммо дар кӯдакӣ дарк кардам ки диққат додан ба андеша ва суханони мо то чӣ андоза муҳим аст. ман пай бурдам ки сабаби камбизоатии падари камбағалам на он қадар миқдори музди меҳнати ӯ, дар ниҳоят ӯ хело зиёд кор кардааст, балки андешаҳо ва амалҳои ӯст. азбаски ман ду падар доштам, ҳамчун як писарча ман хело бодиққат интихоб мекардам ки кадоме аз фикрҳои онҳоро ба худ гирам, кадомашро бояд гӯш кунам. падари сарватмандамро ё камбағаламро. гарчанде ки ҳарду ҳам ба таълиму тарбия бо эҳтироми муносиб муносибат мекарданд, онҳо дар бораи ҳадафҳои омӯзиш ба мувофиқа намерасиданд. яке мехост ки ман хуб таҳсил кунам, хатм кунам ва кори хуб ёбам то пул кор кунам. вай мехост ки ман ҳуқуқшинос, муҳосиб ё мудир шавам. дуввум ба ман маслиҳат дод ки сарватманд шуданро ёд гирам, фаҳмам чӣ гуна пул кор кунам ва чӣ коре кунам ки пулҳо барои ман кор кунанд.
ман барои пул кор намекунам. Вай аксар вақт такрор мекард. Пул барои ман кор мекунад. дар 9 солагӣ ман қарор додам ки падари сарватмандамро гӯш кунам ва ҳама чизро ки ӯ дар бораи пул медонист аз ӯ омӯзам. яъне ман бо вуҷуди ҳама унвонҳо ва унвонҳои илмии падари камбағалам маслиҳатҳои ӯро бартарӣ додам. дарсе ки Роберт Фрост ба ман омӯхтааст. Роберт Фрост шоири дӯстдоштаи ман аст. бисёр ашъори ӯ ба ман писанд аст, аммо дар байни онҳо як дӯстдошта низ ҳаст. ман он чизеро ки он таълим медиҳад қариб ҳар рӯз истифода мекунам. роҳи дигар. дар ҷангали тирамоҳӣ дар лаби роҳ ман дар гардиш ба хаёл афтодам. 2 роҳ буд ва ҷаҳон васеъ буд. бо вуҷуди ин ман ба 2 тақсим шуда наметавонистам ва ман бояд якеашро интихоб мекардам. ман роҳеро интихоб кардам ки ба тарафи рост мебарад ва гардиш карда нопадид шудам. дар ғафс роҳ буд, тоза карда нашуда буд ва ба назар чунин менамуд ки онҳо калонтар буданд. аммо ҳарду ҳам хурд набуданд ва ҳарду бо ишораи чашм бо зардии хушки баргҳои фуҷур дигареро дар эҳтиёт гузоштам. гарчанде ки ман дар он соат гумон кардам ки имкони бозгашт вуҷуд дошта бошад. ман ягон рӯз ин субҳ ҷангали дурро ба ёд меорам. охир дар пешам роҳи дигаре буд, аммо ман қарор додам ба самти рост рӯй оварам ва ин ҳама чизро иваз кард. тарҷумаи Григорий Кружков. ман борҳо дар бораи ин шеър фикр мекардам. тасмими гӯш накардани маслиҳатҳо ва андешаҳои падари таҳсилкардаи ман дар ҳама масъалаҳо марбут ба пул хело дарднок буд, аммо ин қарор роҳи зиндагии маро муайян кард. пас аз он ки ман қарор додам ки ба кӣ итоат мекунам, таҳсилоти молиявии ман оғоз ёфт. падари сарватманд дар тӯли 30 сол то 39 солагӣ ба ман таълим дод. вақте ӯ дид ки ман ҳама чизеро ки вай ба сари аксаран беҷавоб мезанад комилан дарун сохтам, ӯ ин корро бас кард. пул яке аз таҷассумгари қувват аст, аммо таҳсилоти молиявӣ боз ҳам қавитар аст. пул меояд ва меравад, аммо агар шумо донед ки чӣ гуна кор мекунад, шумо метавонед онро идора кунед ва бойтар шавед. танҳо тафаккури мусбӣ кофӣ нест, зеро аксари мардум ҳеҷ гуна донишро дар бораи чӣ гуна кор кардани пул намегиранд ва тамоми ҳаёти худашон кор мекунанд. вақте ки ман ба таҳсил шурӯъ кардам, ман ҳамагӣ 9 сола будам. аз ин рӯ дарсҳои падари бой хело сода буданд. асосан ҳама чизеро ки ӯ дар тӯли 30 сол ба ман омӯхт, метавон то 6 дарси асосӣ ҷудо кард. дар ин китоб ман кӯшиш кардам ки онҳоро ҳамон тавре ки якбор падари сарватмандам карда буд, ҷамъбаст кунам. онҳо ҷавобҳо ба саволҳо нестанд, балки дастурҳои умумие ҳастанд ки ба шумо ва фарзандони шумо, новобаста аз он ки дар ҷаҳони ноором ва нооромии мо чӣ гуна рух дода метавонад, бойтар мешаванд.